салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо ва ба шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед, зеро канали мо нав ташкил аст ва ба кӯмаки шумо ниёз дорем. Кӯмаки шумо иам бошад дар канали мо обуна шудан ва дар видео лайк мондан аст. Агар шумо ин кора карда бошед, пас мо оғоз мекунем видеои имрӯзаро. Али Абдулазиз дар бораи бозгашти Ҳабиб ба UFC хабар дод. ин ягон намуд намёг набуд. ӯ инро оддӣ карда чунин навист: 3-0. чӣ хеле ки мо медонем ҳоло рекорди Ҳабиб 29-0 аст. падари Ҳабиб мехост ки рекорди ӯ ба 30-0 расад. маълум шуд ки бозгашти Ҳабиб низ аз ҳамин сабаб аст. гузашта аз ин якчанд моҳ қабл UFC гуфта буд ки онҳо барои Ҳабиб дар тамоми таърихи ММА як бои бузург омода карда истодаанд. аз ин рӯ шояд ба наздикӣ уқоб дубора ба тагон парвоз кунад ва ин як хабари беҳтарин барои тамоми мухлисони Ҳабиб аст. бисёр овозаҳо аст ки охирон бои Ҳабиб бо Конор Макгрегор барпо хоҳад шуд. шумо дар ин бора чӣ фикр доред ва шумо охирон бои Ҳабиб Нурмагомедовро бо кӣ дидан мехоҳед? ҳатман фикртона дар комментария нависед. муборизаи меҳрубон Сангинов, варзишгари тоҷик ки рекордаш 8-0 бо Виталий Копиленко ки рекордаш 28-3 буд, дар мусобиқаи All Star Box ки бояд рӯзи 20 ноябр дар Флорида баргузор мешуд, атминид шуд. сабабаш бошад Копиленко бо сабабҳои номаълум аз муҳорибат даст мекашад. барои Меҳрубон Сангинов бошад ташкилот ва менеҷери ӯ аллакай дар ҷустуҷӯи рақиби наванд. ба ҳар ҳол рӯзи 20 ноябр бояд барои ӯ рақиб пайдо кунанд. мо бошад ба варзишгари тоҷик танҳо муваффақиятро таманно мекунем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.